Театри Конибодом ва дафтари ҳамкориҳои швейтсарӣ дар Тоҷикистон пешниҳод менамояд. Бо ин қатора муаллими ҷавон Зариф муҳоҷир шуд. Кори давлатӣ нашудам, муаллим. Ман наметавонам пора гирам. Донишҷӯи бесавода барои пулдор буданаш гузаронам, мурданам беҳтар. Э, муаллим, муаллим. Бо ин ҳавопаймо дипломати оянда муҳоҷир шуд. Ана диплома таги болиш монда муҳоҷир шудем. Алам мекунад. Ба худо, ман ҳам пушаймонам. 5 соли таҳсили умрма беҳуда гузарондам. Барвақт меомадам, ин вақт соҳиби хонаву дар будам. Э, тағо, ман умуман пушаймон нестам. Дипломатия дар сохтмон ҳам ба кор меравад. Э, тағо, ҳамаш мегузарад, оянда нағз мешавад. Бало мешавад, э. Ҳамааш хуб мешавад. Аудионамоиш рӯзҳои наздик дар Канд ФМ.